ба муносибати рӯзи забони давлатӣ дар кохи дӯстии шаҳри турсунзода чорабинии тантанавӣ баргузор гардид, ки дар он роҳбарону фаъолон, омӯзгорону донишҷӯён ва кормандони касбу кори гуногун иштирок намуданд. Нахуст роҳбарияти шаҳр ҳозиринро ба ин рӯзи фархонда шодбош гуфта, ҳамаи иштирокчиёнро ҷиҳати эҳтироми хоса нисбати забони давлатӣ дар корхонаву коргоҳҳо ва муассисаҳои таълимӣ, инчунин риояи талаботи қонунгузорӣ дар самти забони давлатӣ ҳидоят намуд. Қайд карда шуд, ки мардуми шарифи Тоҷикистон дар 33 соли соҳибистиқлолӣ шоҳиди дигаргуниҳои бузургу бесобиқа дар тамоми самтҳои ҳаёт, аз ҷумла дар татбиқи сиёсати давлатии забон, яъне пешрафти он ва ба таври куллӣ вусъат гирифтани доираи истифодаи забони шоиронаи тоҷикӣ гардиданд. Маҳз дар ҳамин давра забони тоҷикӣ дар бахтномаи миллат, Конститутсияи Тоҷикистони соҳибистиқлол ба сифати забони давлатӣ эътироф ва дарҷ гардид. Ин аст, ки шуруъ аз соли 2009 ҳамасола 5 октябр ҳамчун рӯзи забони ширину шевои тоҷикӣ ва рамзи арҷгузорию гиромидошти он таҷлил карда мешавад. Забон ҳастии миллат ва нишони давлатдории миллӣ буда, чун ҷисми зинда барои афзудани тавонмандии худ ба ғамхориву пуштибонии пайвастаи давлату ҷомеа ниёз дорад. Яъне забони тоҷикӣ ифодагари арзишҳои маънавӣ ва оинаи ибратбахши рӯзгори мо тоҷикистониён аст. Аз ин рӯ мо бояд забони модарии худро дӯст дорем ва ба он эҳтирому арҷи бепоён гузорем, зеро забон ганҷи бебаҳои мероси фарҳангӣ ва аз ҷумлаи олитарин муқаддасоти миллии мо ба шумор меравад. Дар идомаи чорабинии тантанавӣ ба як қатор фаъолону кормандони бахшҳои гуногун ҷиҳати саҳмгузорӣ дар пешрафту ободонӣ, инчунин ба ғолибони озмунҳои ҷумҳуриявию мусобиқоти байналмилалӣ сипосномаи ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои пулӣ тақдим карда шуд. Саҳнаю сурудҳои ватандӯстона ва баромадҳои ҷолиб, ки ифодакунандаи арзишҳои миллӣ ва нақши забони ноби тоҷикӣ дар давлатдории миллиро таҷассум мекард, аз ҷониби аҳли фарҳанги шаҳри Турсунзода манзури ҳозирин гардонида шуд.